ҳангоми гузаштан аз роҳи пиёдагард яке аз роҳҳои марказии шаҳри Хуҷанд чунин амалро бояд иҷро намуд, зеро яке аз чароғаки раҳнамо ки бояд роҳи пиёдагардонро нишон диҳад аз кор баромадааст. ронандагон ва сокинони ин минтақа мегӯянд ки ин ҳолат давоми 1 моҳ аст ки ҳанӯз роҳи ҳалли худро наёфтааст, яъне чароғаки раҳнамо роҳ нишон намедиҳад. ин дар ҳоле аст ки вазифааш бояд қоидаҳои ҳаракати нақлиёт ва пиёдагарро танзим намояд. аммо светофор намоша инҷа гарак мешад, одам без светофор қим мешад. без светофор ҳеҷ илоҷаш неёзе. вай набоша садами бисёр мешад. акун ягон ин ҳолат ягон коргирӣ ки омдашако ҳамин биям мешад садама кор накунад албатта садам мешад. ҳамин ҳаю чанд раҳои нигоҳ медорад. светофор кор намо фақат нами тӯрғии кавуд менигоҳ монем. пешиход мегирад ку аму ҳисоби пешиход регулировка мебароем дасти рост бе. Бош шофир бана. ин рӯзи ҷумъа асано инҷо қаим ронда даромда. Одам бисёр рӯзи ҷумъа намоз ҷумъа халқ мебиёд барои даробаро халқа ин светофор умуман мушаҳида мекунад. дар ҳоле аст ки ин мавзеъ яъне паҳлӯи факултати филологияи тоҷик ба самти бозори марказии панҷшанбе серодам мебошад. ҳафтаи қабл дар шабакаи иҷтимоии фейсбук навори зери унвони чароғаки раҳнамо ба рухсатӣ баромадаастро нашр кардем, вале вокунише интишор нагардид. пас аз муроҷиатҳои пай дар пай тасмим гирифтем сабаб ва омилҳои корношоям будани чароғаки раҳнаморо пайдо намоям. мутахассисон мегӯянд ки сабаби асосии роҳ нишон надодани чароғаки раҳнамо ин фарсуда будани таҷҳизоти он мебошад, зеро шуруъ аз соли 1988 инҷониб чароғаки мазкур рӯи таъмирро надидааст. ноқилҳояш фарсудаву дар ҳоли хароб қарор дорад. рӯзҳои наздик худохоҳ бартараф мешавад сабаби аз кор монданаш кабелҳое ки зери замини истифода бурдошем аз давраҳои замони шӯравӣ то инҷониб кор карда истода. аз ҳамин сабабҳо қисми эҳтиёти ҳамон таҷҳизотҳои танзимкунанда мегӯем аз кор баромада аз фаъолият монда буданд. ҳозир ҳаракат кардошем рӯзҳои наздик бартараф кардан бе. таъкид ба ёдовар аст ки барқарор сохтани чароғакҳои таъмирталаб тибқи маълумоти намояндаи корхонаи давлатии ҷумҳуриявӣ махсус гардонидашудаи васлу истифодаи назди раёсати бозарасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон маблағи калонро талаб мекунад. бояд гуфт ки барои таъмири чароғакҳо ин ниҳод дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Хуҷанд ва бозарасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғ ҷараён гирад. пас аз таъмир гардидан аз ҷараёни корҳои чароғакҳо маълумот пешниҳод мекунем. оё ба пуррагии таъмири чароғакҳои таъмирталаб гузаронида мешавад ё не? инро вақт нишон медиҳад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Фарзона Шамсиева барои барометроти хабар.